Салом тамошобинон. Имрӯза наворума ай самбусаи дегӣ нишондод метиҳам. Чӣ тавр тайёр мекунанд, чӣ хел дар дег мечаспонанд, чӣ хел мепазанд. Ман имрӯз дар дег ҳам самбуса пухтам, ҳам нон пухтам. Бовар мекунед ай нони вай тандырӣ ва нони мисол ҳами чӣ хеле ки модарои худмон мекунанд дар хона дар чакдон ягон фарқият надорад. Ҳамин ки ман камтар мондум шаид чӣ қадр ҷӯшида ки уже вақт кам мондагӣ буд, кандым баъд дар духовка камакак рӯша сирха кардам. Барои самбуса ман часпондум. Духтарако, имрӯз духтарчам духтур доштак, рости гап мондум ҳамаи кор ман мондум. Саҳар хестем, сразу духтур бурдемаш. Сад бор шукр, нервипатологда нишон додем, хай гуфт ҳеҷ намекунад, уже постепенно мегзара, як-дута дору навистак. Вайора гуфт битеша оста-оста соз мешавад. Ҳама кӯдакам хел будай ба динар гост, тем более ё майда будиян, тез действовать мекардай. Хай бигӯем ки бо хела дилим пур шид, ай назди духтур омадам. Дигар чӣ хеле хай бо вақтим хуш шид. Намоз ман хондуму духтарчама хов кардам, айдами уборкаам шидам. Барои уже успед намекардам, пагаҳа ҳама медонанд ки идай. Сразу тез-тез тоза кардам. Дар навори пешина гуфта будам ки пардама пардаи нав харидагим, кухняда мечаспонам, навор мекунам. Мутаассифона успед накардам. Насиб карда бошад мекашам, обязательно видео мегирам, нишондод метиҳам. Духтарако, навора то охир тамошо кунед, ҳатман комментария нависен. Ҳамин қадр тамошо мекунед, лайк монен. Духтарако, дар Рамазон хонада шиштум, гуфтум ку корам накардам, неки пул омад. Худо ба шукр, сад бор шукри фарзандои падар, ҳар якадомаш ёрдам карданд, пул гузаронданд. Наконец-то ман давно мехостум шивени вай машина бигирам. Хай гирифтам ай майдаҳак. Рости гап мада ҷак маъқул буд, мошинои калон, мошинаҳои калоне ки худам кор мекардам аму цехда. Бовар мекунед мегуфтам ки фақат ман ай ҳамин мошина мегирам, насиб карда бошад. Ай ҳисобе ки мисол ҷойи мондан надоштам, нагирифтам. Насиб карда бошад, агар ояндада мисол хонаи калонтар ки гирифтам, обязательно ай ҳамун мошинаҳо мегирам. Рости гап пардаҳоам бурдум духтанӣ, хостам дигар хелшон кунам. Қимати баъд гуфтанд қариб 6000 фақат ҳамун спальнира гуфтанд. Гуфтам лучше айда ята мошина мехарам, худам ҳаминаро ку дорум. Худам медузумшона. Ина духтарако мошинара харидам, овардам, ина нишонтон додистам. 6 шоф дорад, 6 намуд, зигзаг, оверлок. Нормальни хай 6000 нормальни хёл мекунам. Чем аюе ки мери ба каждый мели чпл мети дар дигар ҷоҳо медузанд, метиҳанд. Духтарако, ина уже даст ба самбусаи дегӣ гирифтем. То охир тамошо кунем ки чӣ хел мебиёяд. Ман иҷода где-то 1/2 стакан ова кардам. 1/2 стакан где-то ҳами 16-17 дона мешавада. Неки хамирша чӣ қадр сахтак бигирем, на ки хамири фатира мегирӣ ку ҳамхел. Дар хамираш ягон чӣ намедозум. Фақат ами об, намак. Барои чӣ ки намедонам, акӯ ман накардам, тухм надохтам. Вақте дар духовка кунам, ман якта тухм медозум. Дар дег ягон бор накардам, намедонам, барои ҳамин надохтагиам ягон бор ки яке нарезам, мисол вай мулоим накунад гуфта. Агар мисол мулоим шавад, мумкин чӣ хел шавад, хамир кашол мешавад уже. Духтарако, хамири самбуса ман гирифтам, камтар хамири нонам карда будам. Дигар ай духтур омадам, магазин нарафтам, нон надоштам. Камтар хамири нон кардам. Самбусамда рӯғани гов бисёр дохтагиам. Гӯштш бисёр буд, барои ҳамин рӯғани говам бисёр бидозӣ, сочный мебиёяд. Агар дар хотир дошта бошед, кадоме дар Душанбе зиндагӣ карда бошад, Корвонда, сеюм дарвозада ҳамхел самбусаҳои танӯрӣ буд. Ман рости гап кай Корвон мерафтам, аввал мерафтам, ай ҳамунҷа самбуса мехӯрдум, баъд дальше мерафтам, айдами харидам.
вар мекунед самбусаҳошон беҳад бамаза буд. яке ҳамин самбусаҳои ман ай ҳамун самбусо ягом камоӣ надошт. тараки хамир мароз кардам, дута майдаҳак барои даруни дег гирифтам. мондагиша 3 донаи дигаш шидак дар духовка кардам барои духтарако кадоме мехоҳад як бор попробовать кунад. хай намедонам, ман инами видеода нишон додагим ки чихе кардагим, чихе пухтан, чихе рӯшон омад, ҳамаша сёнка кардагим мондагим. бо бинед худо. инам хеб ман дута майда гирифтам, дар дег ноное ки туркӣ мефурӯшанд ку хечор кунҷа ба маза ранги ҳамво бо ё бисёртар ба маза омадан барои ки чӣ қадр ҷӯшидагиам. духтарако нависен дар таги комментария ки кани маъқултон шид ҳамин навори ман ё не. مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من که جان میدم برایت همدم تنهاییم. من همیشه کودکم آغوش تو جای من است، من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است. بوسه بر دستان گرمت میزنم شاه دلم، با حضورت خانه روشن میشود ماه دلم. هرچه میخواهد دلم پیش تو پیدا میشود، این همه خوبی چجوری در دلت جا میشود. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو. ина духтарако бинен насташ инам чихеле ки модаромон дадедон мекунанд ку инами чихеле меҷӯшонанд, чиқа пуштакошон чихе сирхак меояд, инам хеле меояд. ман ки самбуса карданӣ будам, ман хеним кола кандмиш руша кама как дар духовка сирх кардам. духтарако зволаи самбусара инами чихеле ки зволаи самбусаи варақира мо байнша тинук намекунем, ҳамирам ҳамохе мекунем ки штоби дар рӯи дег нарезанд. баъд ма гӯшти говуш ки бисёр буда, рӯғани говушам аммо ҳени гӯшти говуш медоҷӣ ки сочни биёяд, барои чиқа меҷӯша ба маза мешавад. دلیل زنده بودنم. مادرم سنگ صبور بیقراری های من، مرهمی بر زخمای دل تنهای من. مادرم دور تو میگردم عبادت میکنم، مادرم جای خودش عشقم صدایت میکنم. مادرم جانم فدای چهره معصوم تو، هرچه میخواهی بگو من نه نمیگویم به تو. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم، دلیل زنده بودنم. иҷа Айша как всегда ғам дода истайма, ай исни мебиёя ки мекана мехӯра, ай иси меоя мекана зволара мехӯра, чута хамир хирида дромадай. духтарако обязательно попробовать кунед, может ай шумо зудтар мешава. хай ҳар кас ҳар хел. ман иҷа кандам нонора ай дег да вай мондум, духовка мондум. духтарчам омадай духовкара киштаю вентилятора гирён мондай. ман хиёлам ки уже сирх шидай. инам
пеш ай самбусара часпондан чиқа дега таспонем. Чихеле ки танра метаспонем ку немхе дегам чиқа бимонед ҷӯр шава. Баъд такишда обязательно намак партоен ки лавои самбусатон насӯзад. Беҳад зур мебиёяд пуштошонам рувошку хеле бисёр сирхак намешавад, барои чӣ ки аймак сенсорниям газда мешавад. Баъд чиқа медӯшонам, баъд где-то я 5 минут камтар дар духовка мемонам, рӯш намхе камтар сирхак мешавад. Аҷоиб мебиёяд, бовар кунед. Намқа бамазза сочный мешавад ки баъд асобина ҳамо соусе ки занҷабили қати тайёр мекунӣ ку қати авай мехӯрӣ. Кадоме ки дар корвон хурдагӣ бошад, мумкин маззаша бидонад. Сеюм дарвозада мефурӯхтанам хеле танрӣ. Духтаракои намхали дига айдами салатам шидам. Ирӯз авқот накарда будам. Як ҳамсоям ифтор дошта, гуфт ман ошрӯyӣ мекунам, авқот накунӣ бо. Хай авқот накардам. Имрӯз худмам уборка доштам, вообще вақтам кам буд. Дига бо как-то повезло бигем, да. Намхе салати ош кардам, тамом. Духтарако кадоме навистай, да комментария навистиян ки апа овозтон чиқа пастай. Не охи ман чихе вроди гап задистам, худам фаҳмидистам. Бодаш проверка мекунам, нормальная. Может, ай телефонтон звук паст кардагиай. Намедонам. Бароям як бор кани проверить кунем ки может ай телефон паст кардаги боша. Духтаракои азиз, ҳазор раҳмати калон, модарони азиз, ҳазор раҳмати калон барои комментариётон. Беҳад миннатдорам. Ҳаматона бозам ба омади иди Рамазон табрик мекунем. хушиҳои зиндагӣ, тансиҳатӣ, хонаободӣ. Бо чӣ бигӯм, худованд дар ҳар куҷое бошед, ҳама вақт нигаҳбонтон бошад. Худоҷон то соли дигар амора ба ҳамин рӯзу ба ҳамин моҳи Рамазон бирасона. Асобина ғарибиёра ба сари баланд ба ватан баргардона. На духтарако бинен самбусаам чӣ хеле омад. Намедонам, ман сёмкаро ҷиқида будам, сёмка накардай ки чихе кандам, чихе камтар дар решётка мондам 5 минут дар духовка. Хай худам бо мисол баҳо монен ки чихе омад. Неке ноном вапше бовар мекунед. Худам ҳам хеле нонора нағз мебинам. Бисёр вақт мекунам, дар тавақ реза мекунам, шӯрбо қати вапше супер, ба мазза меояд. Самбусо духтаро дар таву сочный омадай ки дига намеҳози мегум бихӯрам, бо мегум лучше бе аввал шома бихонам, ба биём сар кунам. Рӯзама кушодам, рафтам шома хондам, омадам. бовар кунед, ҳеҷ нохӯрда аввал самбуса хӯрдам. Дига уже всё баъди самбуса ягон чӣ хӯрда натонистам. Инам обязательно занҷабил тайёр кунед, ба мазза мешавад. Камакак соки помидору, камакак соки лимон добавить кунед. Хӯрданаш приятный мешавад. Духтаракои баъди самбуса дегам дарунаш камтар сиёҳ шуд. Аз ливки надоштам, хай камтар шакидам ша сливка. Насиб ага мехарам, баъд мешумша. Баъди хӯрдан дига бовар мекунӣ, агар бишинӣ ягон кор хушк наметиҳад. Барои ҳамин мо ки хӯрдем шидем, сразу ҷамъ мекунам, мешум ки мисол ба фирсат намоз ман бихонам. На духтарако хӯрдем, полни тоза кардам кухняма. Хостам имрӯз пардама бикашам, мутаассифона беҳад монда шида будам, успеҳ накардам. Пага насиб карда бошад мекашам, навор мекунам.